25 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ҷайҳун ба таври фосилавӣ ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли шифри асбестӣ дар ноҳияи дӯстии вилояти хатлон ифтитоҳ бахшиданд. корхонаи нави саноатӣ дар деҳаи ҷиликули ноҳияи дӯстӣ бунёд ёфта, бо мавриди истифода қарор гирифтани он 45 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. ин иқдом дар заминаи татбиқи сиёсати давлатии саноатикунонӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди шуғл барои аҳолӣ амалӣ карда шудааст. ба ҳайси барқкор кор мекунем дар ҳамин корхона. мо хурсанд дар ин корхона ки ба мо ҳамчунин шароит муҳайё карданд ки мо соҳиби кор шудем, маоши хуб ва дар дари хонаи худ кор фаъолият дорем. миннатдории худро баён мекунем ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки чунин корхона зиёд шаваду мо ба дигар мамлакатҳо наравем, дар ҳамин тоҷикистони худамон меҳнат кунему зиндагии худро ба пеш барем. корхонаи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзари вахш сохта шуда, иқтидори солонаи он истеҳсоли 685400 дона шифри асбестиро ташкил медиҳад. иқтидори мазкур имкон медиҳад ки талаботи бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ қонеъ гардида, вобастагӣ аз воридоти масъулияи сохтмонӣ аз хориҷи кишвар коҳиш ёбад. дар ноҳияи мо корхонаи шифрбарории рӯшида ҳаминҷа кор мекунем, бо маоши хуб таъмин аст. миннатдорӣ баён мекунем ба ҷаноби олӣ ки чунин корхонаҳо ҳастанд дар ноҳияҳои мо дар тоҷикистон. зимни муаррифии лоиҳа иттилоъ дода шуд ки корхона бо харҷи умумии 7 миллион сомонӣ дар муҳлати нисбатан кӯтоҳ бунёд гардида таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардумии чин ворид ва пурра насб карда шудаанд. технологияҳои наву пешрафта имконият медиҳанд ки маҳсулот бо сифати баланд мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ ва талаботи бозор истеҳсол карда шавад. мо соҳибкорини ҷавон пайваста аз дастгирии президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбати соҳибкорон хеле шод ҳастем. мо соҳибкорон кӯшиш менамем ки дар баробари корхонаҳои истеҳсолӣ ва корҳои ободонӣ бунёдкорӣ саҳми арзандаи худро гузорем. таъкид гардид ки бо дар назардошти солҳои рушди саноат ва таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин самти афзалиятнок саноатикунонӣ ҳамчун ҳадафи чоруми стратегияи миллӣ муайян шудааст. татбиқи ин ҳадаф ба таҳкими иқтидори истеҳсолии кишвар, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва рушди устувори иқтисодии миллӣ мусоидат менамояд. дар доираи сиёсати давлатии саноатикунонӣ дар минтақаҳои гуногуни мамлакат аз ҷумла дар ноҳияи дӯстӣ корхонаҳои нави истеҳсолӣ пай дар пай ба фаъолият оғоз намуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ сол аз сол афзоиш меёбад. ин раванд ҳамзамон ба баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум, истифодаи самараноки захираҳои маҳаллӣ ва таъмини амнияти иқтисодии кишвар заминаи устувор мегузорад. ба истифода додани корхонаи истеҳсоли шифри асбестӣ дар ноҳияи дӯстӣ боз як далели равшани татбиқи амалии сиёсати созанда, ҳадафманд ва дурнамои рушди саноати миллӣ дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди манзари вахш нақша доранд ки бо истифода аз дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар оянда ҳаҷми истеҳсолотро дар корхонаи нав афзун гардонанд ва ба ин васила барои даҳҳо сокини дигар ҷойи кори доимӣ фароҳам созанд.